Бародарам, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Асим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов. Яке аз рубрикаҳое ки шумо бештар дӯст медоред дар канали ман шуд биям видео шава, яъне ки видеои тарснок. Марҳамат бародаро тамошо мекунем ва пеш аз тамошо кардани барнома бародаро, касе ки желание дар конкурс иштирок кардан дорад, бародаро беҳтарин конкурсие ки пасоотношение количество билети сумми билету призо шумо худтон як бор тамошо кунед ки чӣ хел нархи билетаи чӣ призо дорад дар ин хел билет. Бародаро як хонагай дар шаҳри Душанбе, 5 та мошина, 2 та сечка, 2 та Opel, 1 та Nexia, 50 дона телефони дига ва 30 дона телевизор. Барои ҳам яке аз ин призоро бридан шумо бояд чӣ кор кунед? Номерои картае ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин карта сумми билета мегзаронед. Як билет 700 рубл нарх дорад. Сумми билета ки гузаронден дар номерои WhatsApp ки дидестен скриншот чароӣ мекунед. Тамом аз ӯ тараф билета дар шумо метан. Билето ки бучид мо рӯзи розыгрыша эълон мекунем. Ва бародаро ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудага шумо метавонед ки ба ёрдами ссилка гузашта дар бурди ҷанговар бозиндаро сумхӯр кунед ва ба промокод метавонем бонус ба даст биёрем. Промокодам истифода баред. Дар комментария закрепи шудага. одаме ки бародаро дар ҳамин корҳои ғайриоддӣ сару кор дора, Эдди Маккален пеши рафиқаш меояд бо номи Ли. Сабаби омаданаш чӣ буд? Ин мехоҳад ки хонара аз санҷиш бигзаронад, тафтиш кунад дар мисол будан ё ки набудани ҳамин хел чизҳои ғайриоддӣ, яъне ки ягон рӯҳ, ҷин, ягон чизи дигар. Эдди боша тамоми хона дар камера мемона ва як эксперименти аҷоиб мегзаронад. Ӯ дар тамоми хона ҳарҷо куклаора мемона. Ман намедонам бародаро и дар кадом андоза рост метавона боша ё ки ҳамин хел чидан возможно ё ки намедонам. Яъне ки куклаора мемона дар хона дар ҳар углашу ва мехоҳад ки агар ягон нечисти сила боша, агар биёяд дар кукла бидурояд ва баъдан ин кукларо бисӯзонанд, ҳамин хел кор кунанд. Ва чӣ хеле ки автори видео худаш мега, ин кор дар асл ҳамин хелам мешавад. Марҳамат бародаро, шунидан кай бувад монанди худ, то есть дидан. бале бародаро, чизе ки дар видео шумо диден, шумо метавонед ки хитон комментировать кунед ки чӣ маъни дорад. Не ки ба фикри ман ки не то что переселиться шидага даиҷа ҳамони чисти сила, ба фикри ман ки просто прикол шон кард чия гуфта задаиста барое ки ну хай шумо дестен ки кукла раҳ нагаштиста ё просто чапа шидиста аҷо беҷои дига шидиста. Агар ки пастанова набоша бо он шарти шумо бародаро фикрот нанависен. Не ки вақте ки чӣ ки автори видео мега, вақте ки Эдди рафиқи яъне ки Лира видеоро нишон мета, ӯ ҳуй мехӯрад хона. Ози шумо мумкин пурсен ки чӣ ба ҳуй мехӯрад? Барои ки ту бошӣ метавонӣ ховра дар ҳамин хона баъди видеоро тамошо кардан. Агар ки асли воқеӣ дошта боша видео, дар комментария бинавис. ва мумкин шумо фикр кунед ки дар ҳамин история тамом шид. ӯ ҳуй хӯрд даиҷа. Не, барое ки даиҷа ози одаме буд ки мутахассис буд оиди ҳамин корро, ӯ мехоҳад ки бо дальше эксперимента давом бутанд бо спиритически меган чӣ хеле ҳамин хел дастка ҳастае ки типа ки ман намедонам бо гуфтесам бародаро ки дар кадом андозае метавона рост боша. ҳамин хел дастгоҳое ҳастае ки типа ӯро мемонанд дар болои тахта як чизи байни шкофае савол метаҳанд, мисол бигем ҳамун духта ӯ ҷавоб метаҳад, яъне ки чӣ хел ҷавоб метаҳад, ҳамун чизи шкофа и тарафу тараф гардондан мегирад, ҳамин хел болои ҳар алфавида места. Ана ки ё ҳамин хел эксперимента, ҳамин хел савол ҷавоб шуна, яъне ки допрос шуна қатъи ҳамин куклаҳо мегзаронанд. А марҳамат бинед ки чӣ гап мешавад. Did you see that? That's pretty up. Did that just move? Whoa. Oh, okay. I'm moving. I'm right here. I'm behind you. Whoa. What? That just moved on its own. That just moved on its own. Oh my God. бале бародаро, манам ба мисли шумо як савол даиҷа ба миён меомадам ки чӣ ба торикай? Барои мумкин торик боша ки шумо як пишти кукла қабидаген мо набинем қати подписчиком барои ки шавай. Не ки бо даиҷа як гап дига мерава ки мумкин ки ҳамин сеанса торикӣ да бигзаронанд. ҳамин хел мумкин қоидааш боша, ман иша намедонам. Не ки бародаро, ман ранги шумо аввал фикр кардам ки кукларо қабида и
тахтачаро тела кардаисан ба кукла, но у тахтача айтанай кукла отдельно дур мешава ва баъд худаш меҷунба. Бале агар ки бигем сохта кунем, ира сохта кардан возможно, яъне чӣ хел тахта метавона ки ҳамун тахта набоша, ягон чизи металлический боша, айта магнит қатир и тарафу тараф кашам. Хаяк бардоро узша худо медона ки то кадом дар андоза и роста, но реакция ёра бинен намедонам чӣ хел, яъне хандидеса ё ки тарсидеса, ман ҳеҷ нафаҳмидам бардоро. Ва бардоро дар ин кор яъне ки эдди мега ки дар ҷа ягон чизи хандовариш нест, чизе ки шумо дистен дар асл хемо намедонем то куҷош асл дора ё ки надора, шумо метавонед бардоро дар комментария бинависед. ва видеои баъдиам бародаро метавонем бигем ки жуткие. Духтарча бо номи Лилиана ва дар дасти ӯ кукла. И кукла чӣ кор мекунад? Яъне ки духтар дар дасташ кукла, видеои ҳаҷвӣ ба видеои Исмати Исломпурӣ. Аки ин мега ки ана комментария нахондисам, просто видеои смешно кардисам ва дар як вақт дар гӯши ҳамин духтарча як садое мераса, садои аҷиб ва ӯро алахон мекунад. Яъне ки خیلی کارش. البته که از این کار او میترسه و باردار در جای چیز دیگه عجیبیش هسته که وقتی که همون مومنتی که دختر آواز میشنوه سر کوکلا خودش تو میخوره. اهمیت دین. بعدی چی کار میکنن؟ کوکلا را میپرتوین. دلنیشی چی میشه و بوی دخترچه معلوم نیست. در این ویدیو باشه مرد духтари худша ба навор гирифтаист. Духтар дар болои як чиз дароз кашидагӣ китоб хондист дугунашда, яъне ки куклада. Баъдан чӣ рух мета, иш бардоро хела ғайриёдия. Марҳамат хитом бинед. ва бардоро ғайриёдигии ин видео дар чие ки агар ки дар видеои пешина мисол торик бошанд ё ки ягон чиз ки мо набинем, не ки дар ин видео дида мешава хуб ки рӯшанай дар гирди атрофи кукла ягон кас нестай ки калаеро тобута, не ки сари кукла ба тарафи духтар мегарда. Ин кор барои падари духтар ҳам қадар ғайриёдӣ буд ки ӯ метарса камеракинира мепартё ба тарафи духтараш медава, не ки духтараш ин кора намефаҳма. Барое ки аждад надорад ки кукла калаша мегардона исо ва кашаш дар китобхония. Яъне ки дар я чӣ гуфта мешавад бардоро? Мумкине ки ягон чизи ғайриёдӣ боша, якум вариант, дуюм вариант пастанова боша ва сеюм вариант технический вариант. Яъне чӣ хел? Ҳамин куклаҳо дар ҳамун сарои чӯн хел просто як блаққакай мисол маҳкам кардагия, яъне ки то мехӯрада ин тарафу тараф. Возможно ки мӯи сари ҳамун кукла вазминай ҳам просто худаш вазминӣ кардагия ҳамун тараф буд камтар ку ҳамун хел кашида хамида технически агар мо фикр кунем, все возможно. А шумо боша бародаро фикрои худтона дар комментария бинависед. музеи Дилхара дар Мексика. Яъне ки ин музей аз ҳама музеи призрак бисёр доштагӣ машҳур дар ҷаҳон. Но это не точно. Аз инҷа бисёр видеоҳои мепартоянд, яъне ки одамое ки ҳамунҷа мераванд ё ин ки охрано видеоҳои ғайриёдӣ бисёр мепартоянд. Ин дафар боша директори музей Алехандро Чимчихел, короче, ваеш ашнои смена даместа дежурный. Ва дар ин вақт прямой эфир мегзаронад дар Facebook. Вақте ки обход мекунад музея, як овози ғайриёдӣ мешнава. Садо ҳаме хеле буд ки гӯё ки ба болои лесинсо санг фуромадиста. Камтар пас мефаҳма ки звуки, яъне ки садои чӣ буд. Касе ё ки чизе як шаре ки оҳание ё ин ки шишагие ба фикрам ба тарафи ӯ мепартояд. Баъдан чӣ рух мета? Марҳамат бародаро. Es una canica. яъне ки чизе ки бардоро шумо диден и ба мисли даст ба назар мерасад, дасте ки ин шарика аз пеши пои Алехандро мегирад. Бале, ман фикри шумода розиам ки шумо метавонед бигӯед ки худаш гирифтаиста буд. Агар бародаро худаш бигира, якум ки марди калонай дасти кудакай ва дуюм ки агар ки худаш бигира хам мешавад. Вақте ки хам мешид, бояд ки расположение фонарик тағйир биёбад диаметраш. Барое ки хам ки шавад, фонарик наздик мешавад. Уна метавонад ки фонарика дар растани ҳам хемона мисол чи шафсёр оно хам мешавад. Шумо чӣ мегӯед бародаро дар комментария нависед. Вақте ки Алехандро ақибша мегарда нигоҳ мекунад, ягон чиз ё ин ки ягон кас нест. Ну нахер. Автори видео бо номи Энди мехоҳад ки барои TikTok видео сабт кунад. Касе ки намедонад TikTok бародаро, ӯ ҷанбо як ҷои бекоро
мисли мувори. Ва дар ҳамин вақт мо метавонем ки як чизи ғайриоддӣ ва хела тарснока бинем. яъне ки рӯи духтари майдаака дида мешавад ки аз пушти яшик нигоҳ дорад ва энди метарсаву пушти камодара мегарда нигоҳ мекунад. бале бародаро, ман ба фикри шумо розиём ки дар оҷа ягон одама мондагиай. но бародаро, шумо нигоҳ кунед дар видео ки пушти камодара нишон метад, дар оҷа одам намеғинҷа. невозможно ки дар оҷа одам ҷойгир шавад. хитон бинем. фикротна дар комментария нависен ки и призрак бад ё ин ки видеои сохта не ки по умнум кадагӣ. агар ки ай нуқтаи назари техникӣ мо нигоҳ кунем, масъала чӣ хеле мешавад ки ҳамин кора бисозӣ самостоятельно. мисол ман мебудам чӣ кор мекардам, камодара дар танаи девол мечаспонем, чтобы ки баъдан айдамаш рафти видео карди, намечаспонем, мисол камтарак зазор видео карди, одамо бинанд ки пуштита ҷо нест барои одам. но одама чӣ хел дар оҷа ҷо мекунӣ, пушти камодара пуштакиша мегирӣ ҳамон ҷое ки одам биёяд ва духтар дар дуруни ҳамин камода места, дуруни ҳамин яшикда ва аз пушташ пуштак надора ку ҳам қадари зазор мемонӣ ба танаи девол хиди ҳамин яшика ки калаша бароварда битонад. тамом. Вот тогда. И видео бародаро